салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷи. дар навори имрӯзаи мо дюймовкаи 15 ки 6 метра як донаш, ани страпили 0.45 ки 6 метра, турбои азбис ҳастай, масалан 17 кай дриш 15 метраш, шифри вална ҳастай, душанбеай ҳисор ҳастай, динамуд якимсор димсор ба сомон ҳастай. Акай най треза якним ба якним трезои хай турки 40 ба 120, 140 ба 130, 130 ба 120. Ҳама намуд шаҳр неми дарои чихолдорон табақаи тоҷикия моделои ранги расис кадагиена ду табақа чуби межнуком надния қариб 10 намуд гила 10 намуд свет намуни рейко аса дарои пластик 3 намуд размера боина арматура аса арматури 10 ҳаста арматури 10 сомон ҳаста ҳама намудуш ҳаста сименту че бо арзон мешам турбо ями турбои мақсад вуҷуд ҳастай айнҷа профилои 4x4 ҳастай кои уна галакои 50 ғавс ҳаста бо дарои инҷа даро дорем хайтек дарои мақсад бо дарои ҳамин шиповни ҳастай 1000 дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қатъи обуна шавиду я лайк қатъи дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. салому алайкум ака. Трезора я бор маълумот медодед нархҳо шумо. салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Акай най треза якним ба якним трезои хай турки якним ба якним пластикаш мақсад 950 бо арзон мешаванд бо ҳастай ана якним ба 130 ҳастай якним ба 120 ҳастай мақсад 900 920 850 размеро кадида якним ба 130 якним 140 ба 120 140 ба 130 130 ба 120 ҳама намудуш ҳаста то 550 сумаша як ба якш мақсад ана бо чай хана даро неми дарои чихолдорон арзон мақсад 600 сум дуруст чихол дорад қалф коробка часпак ҳама тиёр абланишкадор краскаи порошкови бо ҳастай дарои не мақсад ду табақаи тоҷикиана ки моделои ранги расис кадагиена ду табақа не дурушанби дурушхе базеба 2000 ҳастан дурушхе масалан халиан бо ина шишадорош озиямина шишадоро тагия дарои шишадорой ям 200 хеш қилоб ки дарои хубан ёрам дарои оҳани шишадорой полин профилиан оригиналан ба он дарои ндф аса 500 сума аста дарои чиам чуби межнуком надния ё 500 сомон қариб 10 намуд гила 10 намуд свет майдашам ҳаста боини майдашам нишон шуд чанд ба чанд дедам 70 ба 2 ва 90 ба 2 70 ба 2 70 ба 2 70 ба 2 мақсад дурушина 70 ба 2 ёро ман 500 сомон дарои хубам ин дарои коробка калона дарои эрониан ди сифатоша мақсад ана ё я дона 600 550 ҳар хелан ёрон коробкашон калон сифатошон наза қариб чанд намуд гила эрониан ин дарои ча никелни меганша ранги расиски вори модели расиски вори кадага масалан 1300 сомона дурушаби Тош МДФ ая? Ламината. Ин свети кариш нишаста. Инам ҳамоя свети вай кариш небуд, ин сиёҳа. Инам ҳамин нарха. Ин дурушаби чи хали нози? Ламинат то расиски задаги. Расиски турки дурунош мақсад ламинатош. Қилфа оригинал ҳамаш.
нарх амирам як 300 меша нарх оптовиша ай бу агон чи мегзара дарои пластик се нам размера 2 ба 70 як 80 ба 70 як 90 ба 70 ҳама ё 700 сомония хай бу арзон мешавад дарои хуба турки ромсара профилош 700 сом бо дарои инҷа даро дорем хайтек дарои мақсад ҳамин зуруш оригиналош 800 сомона аст бо дарои ҳамин шиповни аст 1100 сомона шиповни ҳам дарои хубай хаҷа бо чанд ҳамун даро аст бо дар ҳаст бо ки заказ кати мегирем дарои ин оҳани повани чи хели шуна фуратуна заказ катия реко аст о ай река реки паталоши сар меша 25 сом масалан рекои и 4 ба 3 4 ба 3 28 сомон о бо аст ҳами 4 ба 2 25 сом паё 6 ба 4 56 сом бо аст о 6 метра да ё 6 метра нархош ани 5 ба 5 аст 4 ба 4 аст ё 48 сом масалан ҳар намудай да рекопико бо ин арматура аст арматури 10 аст арматури 10 сомон аст ана 20 канистрашка 10 аст 26 сом 12 аст ина 30 сом о 12 30 сом бо 14 ғавс аст 40 сом 39 сом 14 бориг аст 35 сом 18 аст 16 аст 45 сом бо 18 аст 55 сом ё бо арзон меша ҳамаш арматураи сифатош нағза домдом меша мақсад агар бо 36 он 36 нишонте 36 он 36 вай килош 10 сомона о хубош ин сетко аст сеткои кладиши неву барои малалит палалит тамашава ин сетко 20 ба 20 аст 15 сом ана бо 15 аст 20 сом бо 25 сом 10 ба 10 ҳам се наму 2 ба 1 я донаш 2 квадрата ана симент моҳир 445 сом моҳир 547 сом оригиналош ёқут 39 сом сименти ана бо че хуаксем 500 ёвон 49 сом суғд 48 сом ҳама намудуш ҳаст сименто че бо арзон мешавад турбо ями турбо ин мақсад вуҷуд аст 32 40 50 на 30 сом сар меша 30 сом 35 сом 37 сом намиду размерош 1.5 талшинаш 1.6 ҳам халиан эрония инҷа профилои 4 ба 4 аст ана 4 ба 4 1.5 аст 4 ба 4 1.8 ама хирафтан гирем 4 ба 4 30 сомаву 33 сом яъне авсо 1.8 6 ба 6 аст 50 48 7 ба 7 аст 55 1.8 ғавсо шуру ина 33 сом 5 ба 3 33 сом 5 ба 3 якм сортош 30 сом ана бо 1.5 6 ба 4 якм сортош 40 сом бо арзон мешавад мақсад 4 ба 2 средни 4 ба 2 средни 1.5 ана 23 сом 1.5 23 сом и 5 ба 3 30 сомонай 8 ба 4 50 сом якм сортош ина 4 ба 2 тинак 16 сом 4 ба 2 ғавс 4 ба 2 1.8 25 сом угалакои 50 ғавс аст 27 сома 25 сомона ана ина бо 20 сомона угалоки 4 аст 2 аст 3 аст 12 сом 14 сом ҳама намудуш аст 10 ба 10 аст ина 80 сом 9 ба 9 аст 9 ба 9 аст якм сор 70 сом ина чи 8 ба 8 тинактаракаш 55 53 8 ба 8 ғавсаш 60 сом якм сортош ини профили ҳам 2 ба 1 аст ҳам 1.5 ба 1.5 аст ё 13 сом 12 сом турбо аст барои качалка специально одамо ки мақсад качалка мегирад турбои российскиам качалка талшинаш 2.5 25
25 ana 35 сум бо арзон меша ана 45 32 45 сум бо арзон меша юрам бо размериш 32 бо ина турбо аст турбо талшинош якиним 15 сомона 20 сомона 22 сума ана 5 ба 50 аст ина 40 сума яким сорт бо аст ина аст 33 сум дим сортуш бо ина я аст 20 сум 5 ба 3 ана 3 ба 2 3 ба 2 20 сомон талшаш якиним 4 ба 4 1.8 ана 33 сум 3 ба 3 1.8 25 сум ана 4 ба 2 25 сум 1.8 2 ба 2 ана 16 сум 1.8 36 ҳам хубуш мулоимо ҳам бо симои руфулёни аст 36 10 сомон симои руфулёни аст ина 13 сум визални аст 13 сум шитбанди аст ами ишқилоб ки размери ами 1-2 сар меша то 4 ҳамаш мақсад ҳаста ҳамон номуду ҳам руфулёни ҳам чизаш размериш қати нархш қати дюймовкаи 15 ки 6 метра як донаш аки айнава то мақсад арзони 87 сомона 6 метраш ами бо 4 метраш ҳастай ҷову не 4 метраш да ус не 4 метраш 53 сомона мақсад 4 метра мепурсан ку ай дюймовкаи 10 ки 6 метра барои подшифра заводскоиш 6 ҷой мешидагиш 58 сомон 4 метра бо ами ҳастай масалан 36 сом ани страпили 0.45 ки 6 метра 0.45 ки 6 метра значит як донаш бараш 15 як донаш 150 48 мешидагиш 6 метраш бо ами 4 метраш аст 5 сомон ани тари страпил ани 38 так сараковка меган 38 37 мебурай 6 метраш бараш 15 130 сомон то 127 сом мешава бо ами 4 метраш аст 93 сом бо ай 12 ки 45 аст як донаш 127 сомон 4 метра ами аст 95 сом ай 38 так ям хали 12 38 так шане ки и як донаш 108 сомон 6 метраш 4 метраш 75 сомон анай 10 ки 4 нимак 10 ки 4 нимак 6 метраш 105 сомон бо ами 10 шаст 38 так иш як донаш 87 сомон хай 4 метри аму чи дюймовка 36 сомон ай тамом ба фикр не ус шаймонис турбой аз 20 аст масалан 17 кай дриш 15 метриш 55 силикон масалан 4 метра бигирам 50 меша 200 сом бо ин аю аст дриш 13 бериш 15 метриш 40 сомон ина шифро ам аст шифр 4-5 наму дорем шифри масалан ҳама шифри нағзиш 52 сум 50 сум мешава бо шифри арзонтараш ҳастай донаш 48 сум то 46 сум мешава шифри пеш оли шифри вална аст душанбе ҳисор аст динамуд яким сор дим сор бас сомон аст сомон ҳама арзони сомон 46 сомон 9 километр ёш дига ҳамаш душанбе ба ҳисор 48 сум ҳисор бо дора 50 душанбе ҳамун нағз вална аст 50 сум тамом рамат калон ка номери худтон моли гап зани номери 903 02 00 99 номери акам бугу 903 02 00 99 номери акай вали 901 04 28 21 901 04 28 21 рамат калон ка панот бахто дӯстони азиз дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед нархои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед ҳама вақт аз мо ҳаракат аз аллоҳ баракат